овозхони шинохтаи тоҷик бонӯи ҳунар Бунавша Шокирова немаи дуюми рӯзи 3 май дар синни 50-солагӣ аз олам даргузашт. ман ки меҳмондӯстдор ҳастам, шумо ки ба хонаи ма омадем, ман бисёр худамро хушбахту хушҳол ҳис мекунам. вақтҳои охир Бунавша Шокирова дар корпуси 10-уми бемористони машҳури бо номи Қараболо таҳти табобати духтурон қарор дошт. ӯро субҳи 3 май аз бемористон ба хонааш оварданд ва ӯ дар манзили худаш вафот кардааст. қарор аст маросими ҷаноза ва дафни Бунавша Шокирова дар шаҳри Душанбе баргузор гардад. Бунавша Шокирова соли 1972 дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон ба дунё омадааст. ӯ солҳои тӯлонӣ дар ансамблҳои машҳури Ганҷина ва Дарё ҳунарнамоӣ карда, бештар бо иҷрои таронаҳои мардумӣ машҳур гашта буд. чанд соли охир Бунавша Шокирова дар филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев ҳамчун ҳунарманд кору фаъолият мекард. таронаҳои «Пазмон шудам», «Ҷонам бигӯ», «Ошиқи сӯзон», «Модар» аз ҷумлаи беҳтарин таронаҳои Бунавша Шокироваанд, ки дар ёди мухлисонаш дер боз боқӣ хоҳанд монд. рӯҳат шоду манзили охиратат обод бод. расми замона ин аст, оқибаташ чунин аст. агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунукгирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. каме аз бемории худ маълумот диҳед. дориҳои гиёҳӣ лозимаро ба шумо ширкати шифофармо тавсия медиҳад.